Zarba va gol! Tendo. Йо! Ҷаҳони онлайн. Хуш омадед ба канали Фут бародарон. Аввалан сипосгузории худро мерасонам ба Акои Муҳаммад, ки ба ман имконият дод то ин видеоро омода карда, эҷод карда ба тамошобинони ютюби канали Фут бародарон пешниҳод намоям. Номи ман Ризо ва ин барномаи варзишгоҳ аст ва мо дар варзишгоҳ қарор дорем. имрӯз ман қарор дорам дар пойтахти Лаҳистон, шаҳри Варшав, ва ин бошад майдони хонагии тими мунтахаби Лаҳистон мебошад, ки ном дорад PGE Народови. ин варзишгоҳ зиёда аз 60 000 мухлисро дар дохилаш ҷой карда метавонад ва калонтарин варзишгоҳ дар тамоми Лаҳистон ба шумор меравад. ҳар вақте ки тими мунтахаби Лаҳистон бозӣ анҷом медиҳад, тамоми шаҳрвандон ва дилбохтагони футболи ин мамлакат аз тамоми гӯшаву канор якҷоя шуда ба пойтахт меоянд ва тими мунтахабашонро якдилонаву дастаҷамона дастгирӣ мекунанд. Футбол дӯстои азиз, пеш аз оғози ин барнома қатъи Акои Муҳаммад ман суҳбат мекардам ва вай гуфтам ки ин гуна барномаҳо ба тамошобинони канали Фут бародарон ва истифодабарандагони ютуби тоҷикӣ ва умуман мухлисони футболе ки дар бо забони тоҷикӣ суҳбат мекунанд ва контентҳои тоҷикиро тамошо мекунанд, ин гуна контентҳо ба вай писанд нест. барои ҳамӯ аз шумо хоҳиш мекунем биёе якҷоя шуда ана таги ҳамин видеода лайк мегузорем, коммента менависем ки дафъи дигар ма кадом варзишгоҳ рафта анам хеле барнома шумода эҷод кунам ва ана ҳамин видеоро ба дӯстетон равон мекунем ки вай футбола дӯст медорад ва ба ҳамин мо нишон метиҳем Акои Муҳаммада ки ин гуна нест. Истифодабарандагони ютуби тоҷикиам, мухлисони футболам ва хусусан мухлисони азизи канали Фут бародарон ҳам ин гуна контентҳо ба ваё низ писанд аст. ин шарф ё ин ки гарданбандро дар бозии пешина ки 2 ҳафта қабл баргузор шуда буд байни дастаҳои Уэлс ва Лаҳистон, яке аз дӯстони лаҳистонӣ ма ба ма тӯҳфа карда буд ва гуфта буд ки бозиҳои дигада ки рафтӣ ана ҳамира дар соатам 18:27, соати 20:45 сар мешавад бозӣ. хайни ҷада интизор шудастем мардум қатъи ҳама касан. ва ин ҳам билети ма ва ана ин ҳам мардум. аз тараф офтобам биромад, хайрият. офтобам биромад ва равшанӣ кардеса. рӯи мара задеса офтоб. мана за офтоб. ана маҳз барои ҳамин мо футбола дӯст медорем, барое ки ҳамаи мардума ба ҳам меорад аз тамоми гӯшаву канор дар ҷоми ҷаҳон, на танҳо аз як давлат, аз тамоми давлатҳои сайёра. бале футбол ҷада ҳозир билетҳоро нишон метиҳем ки паспорт? Окей. Дякую вам. Аҷа вақти дуромадан, короче, бо паспорт просидам. Паспортам нишон медиҳам. ва ҷада проверка меравад ва бояд ози ма сумкама нишон бетам, бояд ки чӣ дорам дар дуни сумкам. чизои нолозимаро партотесам мардум барои бехатарии варзишгоҳ. Дякую вам. короче, сумка пумка ҳамара ваё кофтанд ва баъд аз вай ма дуромадам. дар дуни сумка ята штатив доштам ва метарсидем ки шояд ки вая проблема кунанд ва вая партоем. хайрат ки проблема нашид. раме дафше. имрӯз чорумин бозии Лигаи Миллатҳои Аврупост, яъне даври чорум байни дастаҳои Белгия ва Лаҳистон, ки бозии аввал бо ҳисоби 6-1 бар нафъи белгиягиҳо ба хотима расида буд ва имрӯз мо интизорем ки дастаи Лаҳистон ягон вокунише нишон медиҳад, ягон бозии ҷолибе
намоиш медиҳад шояд ки бозӣ 1 бар 1 2 бар 1, аммо ба фикри ман ин бозӣ шояд ки ба ҳисоби 3 бар 1 бар нафи дастаи Лаҳистон бошад ва ман имрӯз аз Левандовски низ гол интизорам. Хуб, ҳозир хуб мерем да ана ин excuse me, is it this place? May I go in from this side? Yeah, you can go from this side as well as okay. anywhere in the stadium. Okay, thank you very much. Да инҷа ира зер мекунем ва баъд аз вай дар кушода мешавад, аз вай ворид мешавем. Баъд аз вай ворид мешавем ва ҳозир ма ба шумо майдони варзишии хонагии дастаи Лаҳистон, яъне майдони народовиро намоиш медиҳам. Таваҷҷӯҳ, таваҷҷӯҳ. Oh yes baby. Bale, dostoни aziz, ana ҳаминам майдони варзиши народови шаҳри Варшав. Ва қадам мезанем, хайне. قدر حرکت کردم نزدیک شوم لیکن نتونستم نزدیک شدم. خیلی که من دیدم خبر یافتم از اینستاگرام خودی حاضر منتخب تاجیکستان با کرگیزستان با مساوی رسیدن و تاجیکستان باری اول در تاریخ خود با جام آسیا رفت که این در حقیقت که موفقیت کلان است برای فوتبال تاجیک و تمام مخلصان فوت برادران را در این برنامه تبریک میکنم برای غلبه هموطنان ما. دوستان عزیز، این که برنامه ورزشگاه است و من میخوام که شما را پشت ورزشگاه هم نمایش بدم. یعنی ما در فوتبال یعنی در تلویزیون ها تنها داخل ورزشگاه میبینیم و ما رو تصمیم گرفتیم که با شما درون ورزشگاه را نیز نمایش دیم. Dzień dobry. Hot dog please. How much does it cost? Hot dog is for 15 zloty. Okay, so one please. Something to drink? No, only hot dog. Card or cash? Card please. Yeah. حاضر hot dog های ایجار همه چشنکی کنیم چخل مزه دارد. Thank you very much. Do you need a coffee? No, thanks. دوستان عزیز، hot dogi 3 евроگر را در میدان ورزشی народовی گرفتیم و حاضر میچشیم که چخل مزه دارد. رفتیم. در حقیقت با مزه. دوستان عزیز، ما هم آهسته جام کوفتستم. ما سکتور 12 تا گرفتگیم ریاضی 5 و جای 161 و حاضر نرخ بلیط هم شما دم میگم. نرخ بلیط 38 یورو برای بازی لیگ ملت‌های اروپا بین دسته‌های بلژیا و لهستان در آن همین ورزشگاه PGE народовی شهر وارشاو. انا این هم ما. روز بخیر. دوستان عزیز، این بار سوم است که ما در آن همین خود این ورزشگاه قرار دارم. بار اول سال گذشته بود بین دسته‌های انگلیا و لهستان و بار دوم سن مارینو و لهستان
ва наҳайкнун бори сеюм бошад байни дастаҳои Белгия ва Лаҳистон. Ва ҳозир мо бор аз ҷое ки ма местам шумо да намоиш метиҳем. ана инҳо варзишгоҳи народови шаҳри Варшав. дӯстои азиз, гӯя ман шумо да камтарак маълумот бутам дар бораи барномаи варзишгоҳ. дар барномаи варзишгоҳ мо ба варзишгоҳи бузурги аврупоӣ ва дунёӣ меравем ягон рӯз ва аз ана ҳамон варзишгоҳҳо ба шумо намоиш эҷод мекунем, намоиш тайёр мекунем, видео омода мекунем. барои ҳамин дар комент нависед як бор шумо чӣ фикр доред дар ин бора? оё идеяи хубай, идеяи бадай? ман дар ҳақиқат мехоҳам фикрҳои шуморо бинем дар комент. Futbolbozan Futbolbozon oista oista гарм кардасан хишонҳо ба ҳозир шояд ки баъд аз 20 дақиқа бозӣ сар шавад. хеле ки хаста шидам. намедонам ман ягон кор накардам. шояд ки аз ҳамун поён то ҳамҷара омадам бораи ҳамун на майдон мусобиқаи духтаро бисёр дод мезананд ё ки бачаҳо. ҳозир яки навбати духтаро аст. Hama kasa. Myślę, że już nikt nie może się doczekać, moi drodzy, na przedstawienie tego, co wydarzy się. Punkt 20:45. Szanowni Państwo, uprzejmie informujemy, że osoby niedowidzące i niewidzące mogą skorzystać z audiodeskrypcji. Komentarz audiodeskrypcyjny będzie nadawany drogą radiową na częstotliwości 9. Dostoy aziz, De Bruyne ham ast, Lukaku ham ast, Lewandowski ham ast, Dodari Hazard ham ast va интизорем ки бозӣ шавқовар шавад. дар ҳақиқат ки бозӣ бояд шавқовар шавад. Витсел ҳам аст, Бачуаи ҳам аст. бисёриҳо мунтахаби Белгияро ҳамчун фаворити ҷоми ҷаҳон медонанд ва дар ҳақиқат ки ба ё ҳам ҳастанд. на ин сол, на соли 2022, 2018 дам ҳам хел, 2014 дам ҳам хел ки хушбахтона аз Аргентина шикаст хӯрданд ё ин ки мутаассифона. Numer 10, numer 10, Eden Hazard. Numer 14, numer 14, Dries Mertens. Numer 16, numer 16, Torgan Hazard. Numer 19, numer 19, Leander Dendon. ҳозир бошад номои футболбозорро гуфтестанд. идо гӯш кунед. Репрезентанти Чиповский, Роберт! дар ҳақиқат ки одама дӯст медоранд инҷа. Hymn Rzeczpospolitej Polskiej. And now,
the anthem of Poland. Atmosfera abi. Майдон ва Торган Азар, додари Азар бозӣ мекунад. Ки мутахабби Раистон ва бозиам оғоз гардид. Дӯстони азиз, Мертенс бо туп, пас, Де Брюйне, Партов ва Махамед. Зарбаи кунҷи аввалин дар ин бозӣ Партов. Партофи хелан ҷолиб бампе. Кеш. Мутаассифона тӯбро аз даст дод. Партофи хелан ҷолиб. Левандовски ва зарбаи кунҷи. Витсел тӯбро гирифт. Азар тӯбро аз даст доданд ва мутақабби Лаҳистон дар ҳуҷум аст. Пётр пас ба Левандовски бо тӯб. ҳисоби бозӣ кушода шуд ва бачаҳои голи аввалро дар ин бозӣ ба самар расонд. пурра бозӣ дар таҳти идораи белгиягиҳо буд ва аз аввал ҳамин чиз маълум буд ва якчанд лаҳзаҳои хеле ҷолиби голзанӣ буд аз тарафи лаҳистониҳо, аммо мутаассифона ба самар расонида натавонистанд ин имкониятҳоро ва бо ҳамин қисми аввали дидор бо ҳисоби 1-0 бар нафъи белгиягиҳо ба атмом расид ва ягона голро дар ин дидор бачуаи ба самар расонд. ҳозир мебинем қисми дуюм чӣ тавр ҷараён мегирад. намедонам моҳи июн аст, 14 июн тобистонам расид, аммо мутаассифона ман хина хӯрдастам. намедонам чӣ ба тобистон айнакин тобистонда ях кардам инам. хело майкам дорад, аммо хина нахӯрдам. ман хина хӯрдам. дар майдон вақти мачак саджид. Drodzy Państwo, my też was widzimy, będzie cały zawodniczka, chociaż czy nie. Zarba va gol! Karim خیلی نزدیک بود. در حقیقت ما فکر کردم که این گل است. متاسفانه. لحظه آخری بازی در حقیقت شاوخوان رفته ایستادم. لحظه آخری بازی یک از لحظه پرتو با جریمه گل ضربه!
دوستان عزیز بازی با حساب 1-0 بر نفع بلگریا به اتمام رسید و با همین ما هم آهسته آهسته میدان را ترک میکنم. ما را آهسته آهسته ورزشگاه ترک کردیم و با مهمانخانه برمیگردیم. با میگم که تابستان های و چقدر که هوا خنکه یخ کردیم. نکاز ما باید بکنم کنی یگان تاکسی اوبر میابم یا که نه، چون که بازی همه مترو و اتوبوس ها پوری آدم میشوند و بعد رفتن خیلی هم دشوار میشوند و تاکسی دعوت کردن هم دشوار میشوند برای که بسیار آدم ها در اینجا. برای همون دوستان عزیز ما باور دارم که ایجادکاری ما امروز با شما پسند آمد و باید بار دیگه میگم کدومه که لایک نمون در ویدیو حتما بذارید، در تک ویدیو نویسید که دفعه دیگر ما کدوم میدان ها را رفته انا خیلی ویدیو کرده با شما پیشنهاد کنم و تا ویدیوهای دیگر همه خیر.